Музаффар, чува шумо пеш аз мани гирифтана гуфтагӣ будед, ки хона нағз, шароити хона 100%, аку укоҳом ҳамаш нағз, дадом нағз, бувам нағз. Оин хел нею? О, ман ба гӯш кун. Ҳамин пеш аз тӯй ту ман ба гуфтагӣ будӣ, ки ҳамин ба вақтака хеста ҳамин рӯҳаллоя мерӯвам, теги дарба об мезанам, ҳамин авқотҳои бамаза пухта метиҳам, гуфтагӣ будӣ ме? Кани, ягонташ нашудааст ку, акун як ба як. Майлаш, инаш. Шумо пеш аз тӯй ман ба ваъда додед, ки ман ҳамаи гуфтагита мекунам. Чизе? Азизига гӯ гапта? Пеш аз тӯй. Ҳа, ман ҳама ваъда додагиме пеш аз тӯй кардам. Ман баъди тӯй гуфтагим неку? Е?